Азизони дил, барномаи навбатии «Ногуфтаҳои карантиниро» шурӯъ мекунем. Ман мутмаинам, ки шумо хубу хушу сари ҳолед ва дар хона нишастаед. Худ ва азизонатонро дар ин замони хеле душвор эҳтиёт кунед ва тандуруст бимонеду дар хона нишинед. Дӯстони азиз, чун гуфтем, барномаро бо ин шева таҳия мекунем. Имрӯз мо бо нафаре ба тамос мебароем, ки роҷеъ ба рӯзгораш кам қисса кардааст, кам гуфтааст. Медонед, одатан вақте ки волидайн аз ҳам ҷудо мешаванд, зиндагии оилавӣ пошу мехӯрад, фарзандон ё бо падар мемонанд, ё бо модар, вале дар аксари маворид кӯдакон бо модар мемонанд. Вақте ки кӯдак бо модар ба воя мерасад, бо як ҳисси хеле зиёди нафрат ба падар булуғ мекунад. Аммо қаҳрамони барномаи мо ҳарчанд барҳамхӯрии издивоҷи волидайнро дид, мушкилиҳои рӯзгорро дид, бо модар ба воя расид, аммо нисбат ба падараш ҳисси нафрат надорад. Чӣ хел ки модарашро дӯст медорад, падарашро низ ҳамин тавр дӯст медорад. Ва аслан зиндагии қаҳрамони имрӯзаи барномаи мо ин худаш як мактаб аст. Мо тамос мегирем айни замон бо яке аз сарояндаҳои ҷавон, хушсадо, дастболо ва, муҳим аз ҳама, соҳиби овози хеле фавқулода, овози хеле қавӣ. Ва исми қаҳрамони барномаи мо Сафар Муҳаммад аст, Сафар Муҳаммади Рустам. Ҳоло бо Сафар Муҳаммад пайваст мешавем ва барномаи навбатии «Ногуфтаҳои карантиниро» бо Сафар Муҳаммад мегузаронем. Алло, салом алейкум, хубед шумо? Раҳмат, акаҷон, раҳмат. Хонавода чӣ туранд? Соз, шукр, раҳмат. Меҳрнигор чӣ тур аст? Меҳрнигор соз. Модар? Модарам соз, шукри Худо. Падар? Падармам соз, нас ҳама дар хона. Чун ҳоло суҳбатро як якбора намедонам, барои чӣ мо аз хонавода шурӯъ кардем: Меҳрнигор, баъд модар, баъд падар. Як суол дар зеҳнам пайдо шуд. Ман медонам, ки, масалан, волидайни шумо алоҳида зиндагӣ мекунанд, падар ҷудо, модар ҷудо, яъне шумо бо модар ба воя расидед, вале аксари писарҳое, ки бо модар ба воя мерасанд, Сафарҷон, нисбат ба падаре, ки, масалан, рафтааст, оилаи дигаре бунёд кардааст, ҳисси нафрат доранд. Вале ин ҳисси нафратро ман ҳеҷ гоҳ дар шумо намебинам ва ҳамеша шумо модарро баробари падар дӯст медоред, падарро баробари модар дӯст медоред. Мехостам, ки дар бораи ҳамин муносибати як ҷавоне ҳарф бизанем, ки падар ҷудо асту модар ҷудо, вале ҳардуяшро баробар дӯст медорад, яъне ин Сафар аст. Ҳамин тавр не? Бале, шумо дуруст қайд кардед, акаи Орзу. Барое ки намедонам, мумкин тарбияи ман ҳам хел бошад, ки меҳри ҳардуш дар дили ман ҷо шудааст аз хурдӣ. Барои ҳамун ҳам падарамро, ҳам модарамро бениҳоят дӯст медорам ва аз Худо шукргузорам, ки ба ман ҳамин хел падару модари бисёр хубе доданд, ки тамоми ҳастишона барои мо доданд, барои хурсанд будани мо. Бо падар вомехӯред ҳар сари вақт, хабаргирӣ меравед? Бале, бо падарам вомехӯрем, фақат занг мезанем, гап мезанем, рафту омад дорем. Дар як моҳ чанд бор? Дар як моҳ чанд боре ки падарам вақт ёфт. Яъне падар занг мезананд, ки пазмон шуданд, ё ин ки шумо занг мезанед ба падар? Чӣ гуна сурат мегирад? Ҳам падарам занг мезанад, ҳам ман занг мезанам. Ба фикри ман, мо бояд ҳама вақт, ака, барои падару модар вақт биёбем. Саволи навбатиро мехоҳам пешкаш кунам. Бо модарандаратон чӣ гуна муносибат доред, яъне бо зани падаратон? Зани падарам муносибати хуб, ягон мушкиле нест. Чӣ гуфта муроҷиат мекунед? Оча мегӯед, модар мегӯед, чӣ мегӯед модарандаратон? Зани атам. Зани падар гуфта муроҷиат мекунед? Зани атам. Сафар, модар ҳеҷ вақт намегуфт, ки ба дидорбинии падар нарав, бо падар вон нахӯр, бо падар робита накун? Ин ҳарфҳоро намезад ҳеҷ вақт? Не, модарам ҳеҷ вақт зид садди роҳ намешуд? Падарамро дидан зид набуд. Чӣ гӯям, модарам медонист, ки ман вақте ба дидори падарам мерафтам, бисёр хурсанд мешудам, бисёр хурсанд мешудам. Дар вақти мактабӣ гоҳ вақт мешуд, ки ман ба ҷои кори падарам мерафтам, гоҳ вақт не, бисёри вақт мешуд, ки озод баъд аз дарс мерафтам пеши падарам, ё гоҳ вақт мешуд, ки падарам сюрприз мекарданд. Ба мактаб меомаданд. Зани падаратон чӣ гуна муносибат мекунад? Дар рафту омади шумо кордор нест? Не, ҳеҷ вақт зани падарам. Ҳурмату эҳтиром, ҳурмату эҳтиром мекунад? Бале, ҳурмату эҳтиром ҳама вақт. Чанд фарзанд дорад падаратон аз зани дуввумаш? Ман ду хоҳар дорам боз. Ду хоҳар. Мафтуна, Малика. Мафтуна ва Малика. Бисёр духтарои хушрӯ, бисёр. Ман аксҳояшонро низ дидам, хеле монанданд ба шумо, ба Меҳрнигор. Ба шумо монанданд. Бисёртар ба Меҳрнигор монанданд. Онҳо бародар мегӯянд? Бале, бисёр маро дӯст медоранд, бисёр. Вақте ки ман меравам, барои ӯ як хурсандии бисёр, намедонам, бениҳоят хурсанд мешаванд, интизор мешаванд. Асосан хоҳари хурдим, хоҳари хурдим Малика бисёр дӯст медорад. Сафарҷон, шумо чанд сола будед, ки волидайн аз ҳам ҷудо шуданд? 6 сола. О, 6 сола. Яъне дар ёдатон ҳаст он Бале. фрагменти он ҳодисаҳо? Бале, ба ёдам аст, вале дар мағзи сари ман ҷо намегирифт ӯ чизо. Яъне ман намефаҳмидам, чӣ гап шуд, чӣ нашуд. Ҳам хел фаҳмидам, ки яъне Кӯдаки яъне 6 сола чӣ фаҳмидам, ки мо наметавонад ба дигар бифаҳмад? хона. Не, Сафар, ман кӯдаки 6 сола мефаҳмад. Кӯдаки 6 сола хеле бо ман ҳушманд аст, фаҳмидам, боақл ки аст. мо ба хонаи дигар мекӯчем, тамом. Чаро кӯдаки Дар 6 сола магар наметавонад моҷарои хонаро бинад, масалан, даъвову пархошу баҳси волидайнро бибинад? Кӯдаки 6 сола метавонад. Кӯдаки 6 сола аллакай синфи як меравад. Фикр мекунам, ки баъзе аз фрагментҳои он моҷароҳо шояд дар хотири шумо нақш баста бошад. Намедонам, ака Орзу, намедонам. Ма, рости гап, ӯ рӯзҳоро ҳамун рӯзда мондам, фаромӯш кардам дигар. Ба Яъне ёдам гузаштаҳо гузаштанд. Бале, ба гузашта салавот, ака. Боз аз ҳама ҷолибтар аст, медонем чӣ? Вақте ман дар хона будам, баъди дарс омадам, намедонам, дар мактаби шаш мехондам, ба ёдам аст, агар хато накунам, пеши хона монда, синфи як ё ду будам, синфи ду будам, ба фикрам, акай Орзу. Баъд ба ман занг задан, гуфтанд, ки Сафар, ту дар куҷо? Ман гуфтам, ман дар хона. Гуфтам, чӣ ба тӯётада нестӣ? Чӣ Ба хел? ман отам тӯй доштанд. Шумо синфи ду будед, ки занг гирифт, дуввум бор занг гирифт? Синфи ду будам, ду се будам. Ва Баъд чӣ шуд? Баъд ман шиштам, фикр кардам. Бинен, дар фикри ман чӣ хел буд, чиз, реаксияи ман. Ман истодам, гуфтам, ки и атам чӣ ба маро тӯйш фарёд накарда? Ман хеле кӯдаки хурд будам, хаяки. Баъд рафтам, шинос шудам қати заншон. Баъд рӯзои истироҳатӣ фақат бо падарам будам. Яъне рӯзои истироҳатӣ падарам маро мегирифт, дар хонашон меистодам, барое ки ӯ вақт бисёр падарма ёд мекардам. Ҳозир чӣ? Алло? Алло, алло, алло. Мепурсам, ки ҳозир чӣ? Шумо гуфтед, ки он вақт бисёр падарамро ёд мекардам. Ҳозир чӣ? Ҳозир кам ёд мекунед? Не, ҳозир медонед, чӣ хеле, чӣ хел гӯям, ака, бигем, ишқи кӯдакӣ, меҳру муҳаббати кӯдакӣ аз меҳру муҳаббати ҳозира, ака, фарқ мекунанд, ба фикри ман. Ин фикри ақидаи ман, акаҷон. Ҳамун хелам падарамро дӯст медорам, лекин намедонам, ӯ вақт бо хурд будам чун. Барои онҳое ки намедонанд, мегӯям, ки падари Сафар Муҳаммад, яъне падари Меҳрнигор, нафари бисёр мунҳасир ба фард ҳастанд, яке аз шахсиятҳои бисёр муҳим дар ҷаҳони фарҳангии мо ҳастанд: навозанда, мутриб, ҳунарманди бисёр хушсалиқа. Артисти хизматнишондодаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Бале, унвон доранд: артисти хидматнишондодаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Баҳромҷон, бародари азизи мо, дуруд, Баҳромҷон. Ин замон мо каме бо Сафар шуморо ғайбат мекунем, бубахшед, ин барномаи ногуфтаҳо аст. Ва мутмаинам, як рӯзе фаро мерасад, ки бо шумо низ, Баҳромҷон, як барномаи хеле зебои ногуфтаҳо мекунем, аз зиндагӣ, аз рӯзгор, аз корҳои эҷодӣ ҳарф хоҳем зад. Сафар. Бале. Ман фикр мекунам, ки фурсати он расидааст. Як таронае дар ҳавои суҳбати мо садо бидиҳад, зеро шумо гуфтед, ки гузаштаҳоро дар ҳамон 6-солагӣ гузоштед ва ба ин тараф қадам задед, яъне гузаштаҳо гузаштанд, гуфтед. Ба хотири мурури гузаштаҳо, ба хотири ин рӯзҳои зебо мехоҳам як таронаи ин замон бисароед, ки мардум болида хотир шаванд. Моро дар тамоми дунё ин замон тамошо мекунанд: Федератсияи Русия, Аврупо, Амрико, дар ҳама ҷо. Хулоса, як тарона барои тамошобинони барномаи «Ногуфтаҳо». Суруди «Бишнава» мехонам, ки шеъраш моли шумост, акай Орзу, ва оҳангаш аз худам. Хоб, баҳри ҳамаи тамошобинои барномаи «Ногуфтаҳо». Ту барои дилам бимон, бимон, маро танҳо дар ин ҷаҳон намон. Аз нигоҳи пур аз ниёзи ман ҳарфи қалби маро бихон, бихон. Ҳей осмон, ҳарфи дили маро бишнав. Овозаи ҳарфи диринаро бишнав, бишнав. Ёдам ҳаст, ки дил канорат буд, дар нигоҳи ман баҳорат буд, аммо дасти ҷафо туро аз ман рабуд. Умеди ман ин набуд. Эй осмон, ҳарфи дили маро бишнав. Овозаи ҳарфи диринаро бишнав, бишнав. Ташаккури зиёд. Олӣ, Сафарҷон, аҳсан, аҳсан. Ташаккури зиёд, акаҷон. Ман воқеан вақте ки шумо тарона месароед, меравам ба як дунёи дигар аслан. Ташаккури зиёд, ака Орзу. Бе шеърҳои шумо, ба фикри ман, ин чизо намешуд. Мамнунам, Сафарҷон, мамнунам. Ҳамкории мо аз замони «Силквестар» оғоз шуд, ёдатон бошад агар. Бале, бале, акаҷон. Вақте ки дар бораи «Силквестар» ҳарф задем дар барномаи «Ногуфтаҳое», ки чанд моҳ пеш таҳия карда будем, соли гузашта, ба фикрам, шумо дар бораи ноадолатиҳои «Силквестар» ҳарф зада будед, вале дар бораи робитаи худ бо он хонуми турк нагуфтед. Ман аз дигар ҷойҳо шунидам, ки шумо бо он хонуми турк, ки дар «Силквестар» ширкат кард, робита доштед, вале фурсат нашуд, ки ман шуморо анқад қапам. Карантин делает чудеса, ака. Хоб, саволи шумо, акаҷон? Робита бо хонуми турк. Робита бо Чӣ буд номаш? Фулин. Фулин, о, Фулин дар «Силквестар» ширкат мекард. Дуруст аст. Медонед чи, ака Орзу? Ман намедонам Не, чӣ медонед, гӯям. ман аз рӯи илми психологӣ ман муқаррар кардам, ки вақте ки инсон м, а, м мегӯяд, яъне дурӯғ фикр мекунад, ки чӣ бигӯям дар ҳамин ҳолат. Росташро гӯед, шумо дурӯғ фикр карда истодаед ҳозир, ки чӣ бигӯед. Чӣ ки шумо медонед, акаҷон, ман сиёсати байналмилалиро хондам ва ихтисоси дипломат. Ман вақте ба даст жест мекунам ё ки м мекунам, яъне ба худ вақт мехарам. Вақт барои фикр кардани дурӯғ. Вақт барои формулировка своей мысли, вот. Не, барои чи, масалан, агар аз ман бипурсанд, ки инсон чӣ хӯрдӣ, ман мегӯям, ки шӯрбо, ё ин ки агар аз ман бипурсанд, ки дар «Силквестар» бо кӣ робита доштӣ, кушоду равшан мегӯям, ки бо Фулин ё ки Зарин ё ки Маин ё ки Мадин, фарқ надорад. Вақте ки инсон тасмим дорад, ки рост бигӯяд, дигар фурсат, фикр мекунам, ки барои фикр кардану ба як форма даровардани андеша нест. Чӣ гӯям, акам? Ҳамаашро гӯед. Байни буд мо як буд робитаи ошиқона бо Фулин ё не? Ҳа ё не? Аз буд. Ҳа ё не? Бо чӣ ба анҷом расид? Байни мо як симпатия буд, акаҷон. Дӯстдорӣ. Яъне як, бале, як симпатия буд байни мо ва чӣ гӯям, ака, бисёр фикру хаёлам омехта шуд. Яъне Шумо намуде ки шумо фишор меоред, акаҷон, бо саволҳои худ, бисёр профессионалӣ, акаҷон, низкий поклон. Сипос. Вале бо чӣ анҷомид ин ҳама таваҷҷӯҳмандии шумо? Яъне симпатия ин таваҷҷӯҳмандӣ аст. Бо чӣ анҷомид, бо чӣ тамом шуд робитаи шумо? Ман ба шумо мегӯям, охирон вақте ки мо дида будем якдигарро, баъд аз Силковый Стар, акаҷон, мо лоиҳаи Силковый Стар, Ситораи абрешим буд шид, Ситораи рӯи абрешим буд шуд. Баъдан ман бар Ҷумҳурии Мардумии Чин баргаштам давоми таҳсил ва он кас ба Туркия. Истанбул. Баъдан вақте ки моҳҳои декабр буд, акаҷон, моҳои декабр буд, баъд моро даъват карданд ба телевизиони Зур, Зур ТВ, ба Ӯзбекистон. Ба Тошкент. Бале. Баъдан мо, ман, рости гап, чӣ хел гӯям, дар ҳаяҷон будам, ки он кас дар он ҷо ҳастанд. Вақте ман даромадам ба ҳамун ҷое ки моро даъват карданд, дидам Фулин, Фулин маро дид. Мо як каме худро нороҳат ҳис кардем, ҳарди мо, ҳардуямон бисёр нороҳат ҳис кардем якдигарро. Чаро нороҳат ҳис кардед? Ба хотири чӣ, масалан? Ба фикрам, вақте ки мо рафтем, дигар ҳама анҷом ёфт. Яъне шумо хиҷолат кашидед аз якдигара? Бале. Хиҷолат барои чӣ? Масалан, медонед, хиҷолатро кай мекашанд, Сафар? Хиҷолат вақте ба миён меояд, ки ба ваъдааш инсон вафо намекунад ё ин ки дурӯғаш собит мешавад. Ҳангоми бархурд баъд инсон хиҷолат мекашад, сурх мешавад. Шумо барои кадом корҳоятон хиҷолат кашидед? Акай Орзу, мо барои ягон ваъда ё ки мо аз ӯ хиҷолат кашидем, ки ба чӣ тавр ҳамун буд шуд, яъне ҳамун муносибати шумо. Бале, муносибати мо, муносибати мо дар як вақт стоп шуд, яъне тамом. Ман на он кас занг задам, на ман занг задам. Кӣ буд? Тамом, ҳам хел. Кӣ буд муқассири ин ҳама аз ҳампошии муносибати шумо? Муқассир кӣ буд дар ин миёна? Яъне кто стал причиной? Да. Ҳеҷ кас, ака, дар он вақт ҳеҷ кас, ҳеҷ кас набуд, акаҷон. Баъдан мо барномаи соли навиро сабт кардем ва рӯзи рафтан шуд. Ман ба Истанбул парида будам ва Фулин бо ман, мо якҷо. Дар як тайёра? Бале, бояд ман мепаридам Истанбул, дар он ҷо яктам сайру гашт мекардам, баъдан ба Душанбе бармегаштам. Якҷоя бо Фулин ба Истанбул рафтед? Бале, дар як ҳавопаймо, дар як ҷо. Албатта ки меҳмон шудед дар хонаи Фулин. Не, не, акаҷон, не, ман ҳозир ба шумо мегӯям, чӣ тавр фаромадем аз ҳавопаймо, ба аэропорт дохил шудему дар он ҷо, ака, ду ҷо аст, яъне ҷо барои шаҳрвандони Туркиё, ҷое ки гумрук ҳам мегузаранд ку, ака, ва барои хориҷиҳо. Ман ба тарафи хориҷиҳо рафтам, Фулин ба тарафи шаҳрвандои Туркиё. Яъне дуроҳӣ шуд миёни шумо, шумо ба ин Бале, мо ҳатто хайру хуш накардем. Яъне гӯё ки ҳамдигарро намешиносед. Бале, ба мисли ки ба мисли як филми ҳунарӣ. Ҳоло куллан робита надоред? Мумкин дар як сол як бор гап занем, аҳволпурсӣ кунем якдигарро. Хуб, аз ин ҳарфҳои такрорию якнавохте ки соли нав муборак, Наврӯз муборак, ҳаминҳо тамом. Ҳаминҳо, ака. Аҷаб. Барои бояд ба як сатҳи дигар бираси, акаҷон, ба як сатҳи ҷиддитар. Яъне сатҳи шумо он қадар сатҳи ҷиддӣ набуд? Шумо мегӯед, ки сатҳи ҷиддитар. Ҷиддӣ гуфта чиро дар назар доред шумо? Бо ҷиддӣ, акаҷон, ман дар назар дорам, ки яъне мо мефаҳмидем, ки оянда нест. Хуб медонистед. Бе шафшафи зиёдтӣ оянда ки набуд, акаҷон, барои ҳамун ҳам мо робитаро баст кардем. Оянда ба чӣ хотир набуд? Чаро набуд оянда? Оянда барои оила барпо кардан, дигар, дигар, барое ки ман Чаро набуд? Чӣ, масалан, чӣ шуморо водор мекард, ки ба оянда бовар накунед? Биёед, як як номбар мекунем. Масалан, шумо аз дигар миллат, ин аз дигар миллат, ҳамин, фақат ҳамин? Акаҷон, барои ман ҳеҷ вақт миллат монеа набуд. Пас чӣ намегузошт, ки шумо ояндаро тарк бизанед? Биёед, ҳамин омилҳоро як як номбар мекунем. Омили як. Омили як: ман, акаҷон, тайёр набудам, чун ман дар курси се будам. Омили ду? Тайёр. Омили ду: ман медонистам, ки ин робитаҳо ягон оянда надоранд, акаҷон. Яъне чӣ хел оянда надорад, аз кадом ҷиҳат? Яъне агар фикри шумо бошад, ки, акаҷон, ман ё ки аз сабаби сину сол ё дигару дигар, ин хел нест. Ба ман на сину сол, на миллат ягон фарқият надорад. Пас чӣ буд, чӣ буд омили асосӣ? В пределе нормального, конечно. Фақат нагӯед, ки такрори зиндагии Алла Пугачёва ва Максим Галкин. На, на, акаҷон, на. Ба Алла Пугачёва ва Максим Галкин хушбахтӣ мехоҳам, вале ман Максим Галкин будан тайёр набудам ва ҳеҷ вақт тайёр нестам. Вале нагуфтед, ки омил чи аст. То ҳол, вале ман то ҳол намедонам сину соли Фулинро, вале Фулин духтари ҷавон аст. Лекин аз шумо калонтар. Бале, аз ман калонтар. Ба ҳар Агар ки ман сабаби бошам, он кас 29, ба фикрам. Сабаби асосии? Сабаби асосӣ ҳамин буд, ки, акаҷон, чӣ қадар агар моё мужское нутро, вот желание, симпатия, чӣ қадаре ки он набуд, акаҷон, вале мой, как сказать, здравый смысл, акаҷон. Лекин шумо пештар гуфтед, ҳозир ҳамин чанд дақиқа пеш гуфтед, ки шумо омода набудед, яъне дар курси се мехондед. Бале, мумкин ман Яъне аз ин ҷо бармеояд, ки сабаби асосиш яъне шумо будед, шумо намехостед. Ман на ин ки намехостам, акаҷон, ман наметавонистам дар он вақт, яъне Яъне натавонистану нахостан ин албатта чизҳои гуногунанд. Ба ҳар сурат, шумо ҳам наметавонистед, ҳам намехостед. Ман мехостам, вале наметавонистам, бале. Натавонистам фақат. Яъне он кас аз ҳичи кам нестан, акаҷон, духтари зебо, духтари босавод, вале ман медонистам, ки ин кас нафари ман нест. Пас чаро то ҳол издивоҷ накардед? Кай нақша доред, ки издивоҷ кунед? Як 2-3 сол пас. Чаро 2-3 сол? Дар ин 2-3 сол шумо кадом корҳоро ба анҷом расонданиед? Дар ин 2-3 сол ман бисёр корҳоро ба анҷом доданием, акаҷон. Яъне ҳамчун марди хона ман бояд, яъне, як мавқеи худ зона комфорта мегӯянд, мавқеи худро пайдо кунам дар зиндагӣ, акаҷон. Яъне ман мехоҳам, ки барои оилаи худ, оилаи ояндаи худ замина бисозӣ. Барои фарзандои худ, бале. Чанд вақт пеш, ҳанӯз ин ҳаёҳӯи коронавирус набуд, шумо дар шаҳри Хуҷанд консерт додед, ба назарам, не? Бале, акаҷон. Чӣ тавр гузашт? Бисёр хуб гузашт, акаҷон, бисёр хуб гузашт. Моро мардуми Хуҷанд бисёр хуб пазируфтанд. Мо дар он ҷо дар консерти комплекси Парламент будем, акаҷон. Дусолагии, бале, дусолагии комплекси Парламент буд дар он ҷо. Бисёр хуб гузашт. Хуҷанд ба ман бисёр маъқул шуд. Аз Душанбе шумо ҳамроҳи оҳангсози ҷавон, танзимгари мусиқӣ Ҷовид Рӯзиев рафтед. Ҳамчунин Рафаэл Гулов, яке аз блогерҳои машҳури тоҷик, ҳамсафари шумо буд. Бале. Ман шунидам, ки бо Ҷовид баҳсу мунозира бархост дар Хуҷанд, не? Акаҷон, ман намедонам, и озора кӣ мебарад шумода. Мумкин, намедонам, акаҷон. Чаро баҳс нашуд? Бо ӯ намуде ки шумода меган, ака, мумкин ӯ дараҷада нест, яъне ӯ баҳсе ки аст, ака, як чӣ меганаш, он не нуждается вот в таком внимании, понимаете? Пустяки, ҳеҷ чиз набуд, акаҷон, дар бораи баромадҳо, дар бораи оянда, дар бораи албоми оянда. Чӣ масалан ба Ҷовид писанд наёмад ё ба ту писанд омад, ё ба ту писанд наомад, ба Ҷовид писанд омад, чӣ буд? О, акай Орзу, акаҷон, ягон кори ҷиддӣ набуд. Боз шумо метавонед қатъи Ҷовид. Масалан, кори ҷиддӣ агар набошад, хай, ман мегӯям, ки кори ҷиддӣ набуд, чи як пиёла? Яъне ман намедонам, чӣ гап буд, ака, ма як Чанд рӯз гуфтанд, ки бо ҳам қаҳрӣ кардед. Не, акаҷон, чанд рӯз не, як 3-4 соат. Чанд соат? 3-4 соат. Яъне он кас навистан, акаҷон, ман интизор шудам, ман рафтам пеши Ҷовид, мо гап задем, яъне ягон чиз набуд, ман намедонам чаро ҳамин хел набуд. Ҳозир шумо гуфтед, ки як чизе буд, аммо он қадар арзиши баланд надошт, ки дар борааш ҳарф бизанем. Аммо ҳамон чизи хурди кӯчаке, ки арзиш надошт, чӣ буд? Чӣ буд, ака? Ман бояд ба ёд биёрам, ака, ӯ рӯза, рости гап, ман дар ин бора ҳарф задан намехоҳед? Нигоҳ кунед, акаҷон, мо бо Ҷовид ҳамчун бародарем, яъне байни мо баҳсу мунозира ҳама вақт мешавад. Яъне гоҳе мешавад, ки Ҷовид мехоҳад суруди манро, коре ки мо мекунем, ина шумо ҳастед, я нас называю легендарная тройка, вот, простите за мою нескромность. Саломат бошед, акаҷон. Ва гоҳ вақте мешавад, ки ман ба фикру ақидаи Ҷовид розӣ нестам, ака, қатъиян розӣ нестам. Ва Ҷовид, бигем, Ҷовид як хел вақт сахт мераса ҳамин чиз. Зудбовару соддаам нест, як ҷавони пухта аст, пухта аст, беҳад пухта. Хеле ғайбат кардем, ба назарам Ҷова Ҷова, фикрам, ҳозир гӯшҳояш субсурх шуд. Хоб, Ҷовидҷон маро ҳам хел дастгирӣ кард ва он кас ба мисли шумо, ака, яке аз сабабҳое ҳастанд, ки Сафар Муҳаммад ҳозир дар саҳнаи тоҷик ҳаст. Ва як чиз дигар: ҳоло ки тамоми мардуми дунё дар карантин қарор доранд, аксари мухлисони шумо аз ҷумҳуриҳои Осиёи Марказиянд, аз Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, аз Федератсияи Русия шуморо бештар меписанданд, гӯш мекунанд таронаҳоятонро ва ҳамзабонҳои мо дар Аврупо ва Амрико таваҷҷӯҳ доранд ба эҷодиёти шумо. Ба онҳо чӣ мегӯед дар ин шабу рӯзе, ки мардум дар карантинанд? Барои дилхушияшон шумо чӣ гуфта метавонед, Сафарҷон? Барои дилхушияшон гуфтаниам, ки рӯҳафтода нашаванд. Мо ин касали бадро паси сар мекунем, барое ки наши предки прошли очень многое. Я не думаю, что вот эта болезнь, как-то мы не пройдем эту болезнь. Барои мо и касала мо паси сар мекунем, иншолло. Ва боз як мехостам гӯям ба ҳама, ки вақте дар карантин мешинӣ, акаҷон, яке ягон ҷо дард кард, фикр мекунӣ, коронавирус шида. Бисёр тарсу ҳароси зиндагӣ, мефаҳмед? Яъне мардум ҳозир ба қадри зиндагӣ расид, ба қадри якдигар расид. Яъне дӯстои ман яке занг мезанад: «Маро сарам дард дорад». Мегӯм: «Ором». Ягон нафар аз дӯстони шумо коронавирус шуд? Бале. Ки? Биёед, номашро намегирем. Бале, номашонро намегирем, вале он шуданд ва аз сабабе ки ҷавон ҳастанд, бисёр ба осонӣ ин касалро паси сар карданд. Гузаронданд. Илоҳӣ, сиҳат шаванд ва ҳеҷ гоҳ мариз нашаванд дӯстони шумо ва умуман кулли мардуми сайёра аз ин балои ковид-19 раҳоӣ ёбанд. Орзуи мо ин аст. Сафарҷон, мехостам роҷеъ ба таронае, ки ҳамин охирин рӯзҳо сурудед, ҳарф бизанед, чун дар портали тафриҳии iTunes як муддат дар ҷои аввал буд. Як муддат не, айни ҳол дар ҷои аввал аст. Ҳозирам. Ҳозирам дар ҷои аввал аст. Ин кори осон нест, ман табрик мекунам шуморо. Ташаккури зиёд, акай Орзу, ташаккури зиёд. Бале, мо ҳамун рекорде ки доштем, боз ба як рекорди нав расидем, яъне суруди «Маъное надорад» буд он рекорд. Баъд аз ӯ «Локо Макарена», Макаренаам ҷои якумро чанд бор гирифт, вале суруди «Нокуҷо», акай Орзу, муддати як ҳафта, муддати 6 рӯз дар ҷои аввал буд. Ин сурудро бо гитор бинавозед ва агар пурра бихонед, боз фикр мекунам, ки мухлисон шод мегарданд. Дуди сигор, дуди сигор, дуди сигор, меравам, ҳаргиз дигар маро бар хотират наёд. Мемонад аз ман ба ёдгор хокистари сигор. Меравам бо ин рейс бе адрес, меравам бо ин рейс бе адрес. Хат бизан аз телефон исми маро, дар сафаки қалбам маҳнадаро, бо дигаре сар кун замзамаро. Меравам то нокуҷо, баъди ман шояд ки дарёбӣ дилдори дигаре. Меҳри ту меравад аз қалбам чун дуди сигарет. Меравам бо ин рейс бе адрес, меравам бо ин рейс бе адрес. Хат бизан аз телефон исми маро, дар сафаи қалбам маҳнадаро, бо дигаре сар кун замзамаро. Меравам то нокуҷо, дуди сигор, дуди сигор, дуди сигор, дуди сигор, дуди сигор, дуди сигор. Ташаккури зиёд. Воқеан моту маҳбут шудам. Ин қадар иҷрои зебо, ин қадар садои зебо, аҳсан. Сипос, акаҷон, раҳмати калон, ташаккури зиёд, акаҷон. Хайр, акнун, Сафарҷон, фурсати он расидааст, ки худоҳофизӣ бикунем. Ман мамнунам, ки дар ин лаҳзаҳо тамос пайдо кардем, суҳбат кардем, як лаҳзае ҳам бошад, дили мухлисонро шод кардем. Сипосгузорам. Саломат бошед, акаҷон. Дар фурсат муносиб мехостам ба шумо миннатдории худро баён кунам барои даъвататон. Бисёр миннатдор. Саломат. Ва чӣ мегӯянд, я надеюсь, что я привыкну к вашему, чӣ мегӯянд, ҳамн фишоре ки шумо доред. Ман ягон рӯз одат мекунам ба ин фишор. Ва ташаккури зиёд барои даъват. Ва мехостам ба ҳамаи тамошобинони Ногуфтаҳо расонам, ки дар хона бимонед. Эҳтиёт кунед худатонро, дастҳоятонро шӯед ва Худо нигаҳбонатон. Дуруст, як рӯз фаро мерасад, Сафарҷон, як рӯз фаро мерасад, ки мо ин ниқобҳоро аз рӯй дур меафканем. Як порчаи матоъ аст, як тиккаи матоъ аст. Вале вой аз он ниқобҳое, ки қабл аз ин доштем: ниқоби дӯстдорӣ, ниқоби муҳаббат, ниқоби меҳрабонӣ, ниқоби отифаро дар чеҳраҳои Акаҷон, агар ҳамин цитатаро хуб акак менавистен ва ба ман равон мекарден, ман бисёр миннатдор мешудам. Ба чашм, ҳатман менависам, мефиристам. Ва ин ҷо хайру хуш мекунем. Сафарҷон, сипос, саломат бошед, Худо нигаҳбонатон. Зинда бошед, салом. Хайр.